расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 кг чорум рақами рейтинг Кори Сентхаген зидди панҷум рақами рейтинг Дэвисон Фигередо рӯзи 3 май дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Диққат, 20% скидка дар ҳама дороҳои ширкати Шифофармо то охири моҳи Рамазон ва ҳамчунин ҳиҷомаи тамоман бепул. Чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд дороҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран, ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Якум рақами рейтинги вазни сабук UFC Арман Царукян ба сеюм рақами рейтинг Ҷастин Гейҷи визов дод. Биёед суханҳои Царукянро гӯш мекунем. Ман муҳорибаи навбатии худро зидди рақиб аз топ 5 гузаронидан мехоҳам. Бо Ҷастин Гейҷи ё ин ки Чарлз Оливера. Гейҷи барои камарбанд ҷангидан мехоҳад. Барои ҳамин муҳориба зидди ман барои ӯ маъно дорад. Худи ҳозир ба ӯ ягон кас муҳорибаи унвонӣ намедиҳад, чунки ин кори ноҳаққонӣ мешавад. Ӯ бояд ки ман ё ин ки Оливераро шикаст диҳад, то ин ки соҳиби муҳорибаи унвонӣ шавад. Ман фикр мекунам ки рақиби навбатии ман Гейҷи, Оливера ё ин ки Махачев мешавад. Лекин ҳозир аниқашро намедонам, гуфтааст Царукян. Ва баъди ин суханҳои Арман, Гейҷи дар Твиттер чунин суханҳо навишт: ман аз 4 муҳорибаи охирони худ дар 3-аш пирӯз шудам. Ягона мағлубият дар муҳорибаи намоишӣ рух дода буд. Ман омодаам ки барои камарбанд ҷангум. Дана Вайт, ман тайёрам, навиштааст Ҷастин. Ва Арман ба ӯ ҷавоб дода чунин суханҳо навишт: ту бо як азоб 11-ум рақами рейтингро шикаст додӣ ки ӯ дар муддати кӯтоҳ ба ин муҳориба баромад. Пеш аз ин муҳориба бошад туро ба хоб равон карда буданд. Агар ки ту дар ҳақиқат довталаби рақами 1 шудан хоҳӣ ва барои камарбанд ҷангидан хоҳӣ, ту дар аввал бояд ки маро гузарӣ, навиштааст Царукян. Ана ҳамин гуна суҳбат байни Арман ва Ҷастин шуд дӯстон. Акнун интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад ва кадоме аз онҳо рақиби чемпион мешавад. Худи чемпион Ислам Махачев бошад, шаби гузашта боз як дастоварди дигар ба даст овард. Обуначиҳои шабакаи инстаграми ӯ ба 10 миллион расиданд ва ӯ чорум ҷангвари машҳуртарини UFC шуд. Дар ҷои якум Макгрегор 46.8 миллион, дар ҷои дуюм Нурмагомедов 38.6 миллион, дар ҷои сеюм Ронда Роузи 17.2 миллион, дар ҷои чорум Махачев 10 миллион ва дар ҷои панҷум Ҷон Ҷонс 9.5 миллион. Чемпиони нави вазни ним вазнини UFC Магомед Анкалаев оиди реванш бо Алекс Перейра фикрҳои худро баён кард. 20 дақиқаи ин муҳориба пурра дар стойка гузашт ва зиёди ин вақт ма ба ӯ фишор кардам. Нақшаи мо чунин буд ки гӯштинро истифода барем то ин ки дар стойка имкониятҳо пайдо шаванд. Зарбаҳои ман вазнинтар буданд ва ман зиёдтар зарбаҳои дақиқ расондам. Ман барои шашум раунд омодаам, лекин ин дафъа муҳориба то охир намеравад. Рафтем, навиштааст Анкалаев. Ва дӯстон, аз рӯи суханони Анкалаев ва Перейра ташкилот оиди реванши онҳо кор карда истодаанд ва реванши онҳоро ташкил кардан мехоҳанд. Тобови ҷангори вазни миёнаи UFC Ҳамза Чимаев гуфт ки аз ҳама рақиби вазнини ӯ кӣ буд. аз ҳама рақиби вазнин дар карьераи ман кӣ буд? Ба назарам Камару Усман. Ӯ аз гӯштини ман худро хеле хуб ҳимоя мекард. Гӯштини ӯ низ хеле хуб аст. Ҳамчунин ӯ аз усулҳои ман худро хуб ҳимоя мекард. Ӯ боре ҳам нагузошт ки ман гардани ӯро ба усул гирам. Ман дар давоми 5 дақиқа ӯро нафасгир кардан мехостам, лекин ин корро карда натавонистам, гуфтааст Чимаев. Хотиррасон мекунем ки Камару Усман ба ҳамон муҳориба дар муддати кӯтоҳ баромад ва ба Ҳамза Чимаев муҳорибаи хеле вазнин дод. Дар натиҷа Чимаев бо қарори дуаро ғалаба ба даст оварда буд. Дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.